директори мамнугои ҳазрати Султон Вайси Қаранӣ Раҳмонов Муродалӣ. мамнугои ҳазрати Султон Вайси Қаранӣ аз соли 2004 бо амри қарори ҳукумати ноҳияи Хувалинг дар ҳудуди 30 гектар замин ҷудо карда шуд. аз ҳамон сол ҳамчун мамнугои таърихи фарҳангии Султон Вайси Қаранӣ кор ва фаъолият карда истодаем. мамнугои ҳазрати Султон дар солҳои пешин то соли 2016 хайр роҳҳои албатта ба шумо маълум аст ки роҳҳои ноҳияи восеи Хувалинг бисёр баландгор буд. мардум меомаданд ворид мешуданд зиёратгоҳ дар як рӯз 200 то 300 нафар дар фасли гармо. анакут дар соли 2016 пурра раҳи восеи Хувалинг асфалтпур шуда бо ташаббуси пешвои маъзами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пурра асфалтпур карда шуд. ана баъд аз соли 2016 омадани сайёҳон чи дохилӣ бошад чи хориҷи кишвар бошад 2 баробар 3 баробар зиёд шуд. ҳозир намебинед ки бо ташаббуси вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2019 роҳи восеи мазори ҳазрати Султон Хувалинг пурра асфалтпур карда шуд. ҳозир роҳ бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. мардуман рафту омад зиёд аст. мардум вақте ки саҳар ворид мешаванд ба мамнугои ҳазрати Султон соати мисол 7 бошад агар то 6 бегоҳ дар катҳои нишаст ҳам бо ройгон катҳои нишаст ҷойҳои нишаст купача мисол чи ашёе ки мисол пухту паз деги табақ коса ҷои ошпазхона ҳама ройгон баром монда шудааст. мардум мешинанд истироҳат мекунанд муддати 3-4 соат ҳам бошад боз соат ба соати 6 бегоҳ хеста ба роҳ мебаранд. кадоме ки агар хоҳишаш бошад бо ҷалби соҳибконони ватарӣ муддати 3 солши ки 3 та меҳмонхона бунёд карда шуд. меҳмонхона сатҳи паст мобайн боло аз хел бошад 4 оилаи дига 5 нафар хонаи дига ҳамчун хонаи иҷоравӣ ки мисол маблағи мисол арзон мисол ба маблағи 50 сомон ки мумкин 10 нафар дар як хона шаб мисол истироҳат кунанд. ана кормандони мамнугои ҳазрати Султон Вайси Қаранӣ мо 11 нафар корманд дорем. дар ҳамин ҷо мисол ҳамаи саъи кӯшиш ба аҳли тозагӣ ободӣ тозагию мисол қабули меҳмонон ки меҳмононе ки аз мисол ворид мешаванд дар фасли гармо аз мисол ноҳияҳои таҳдашт камеам бошад дар ин фасли гармо дар муддати 3-4 соат аз табиати ҳамҷа баҳра бигиранд кӯшиш мекунем ки мисол мардум мисол як нафаси тоза гирифта боз ба роҳ баранд. мардум аслан ба ин макон ҳамчун зиёратгоҳ мисол ҳам сайёҳат ҳам зиёрат ҳам истироҳат ворид мешаванд. ҳазрати Султон Вайси Қаранӣ раҳматуллоҳ алайҳ дар хилофати ҳазрати Алӣ дар ғазои Сифин Ироқ Сурия онҷа ба зидди мунофиқин ҷанг мекунад. дар мо ғазо вақте ки душманҳо мехоҳанд ки ҳазрати Алиро ба найза бизанем ҳазрати Увайси Қаранӣ сипар мешавад. найза мея ҳазрати Увайси Қаранида мезанад шаҳид мешавад. пешаи мурданаш васият мекунад штири пайдо мешавад тобути мара дар ҳамун штир бор кунен ҳуштен куҷоида ки хов рафт ҳамунҷа манзил мекунад. ина омадаги кермони Эрон да ҳам хел мақбара кардаги Озарбойҷонда Туркияда Афғонистонда да ду мавзеи Узбекистонда баъд ахиронаш ҳаминҷа мея штири ҳазрат ки хов мерава ҳазрата ба хок месупоранд. вақте ки штир мехезад 5 та чашма иҷа мебояд 5 аъзои штир сари штир ду пои пеши ду пои қафош мо як 15-16 километр як мавзеи калонашти чаро меган ба номи ҳамин штири ҳазрат мемегӯяд. таваллуди ҳазрат 592 милодия 657 аз дунё гузаштагианд. дар синни 65 солагиш аз дунё мегзаранд. 22 сол ай пайғамбар буд хӯрда. охириш ҳаминҷа охири ҳамин штир дам гирифтагиш ҳамин орумгоҳш ҳамин ҳазрати Султон Вайси Қараниро ҳаминҷа хоб. ин дарози шакл барои ҳармадоиш дароз кардани тайпонани ё ғайридинона кардашо инда мехед давомданаш ё иланда ё мобайда ё охирда дарозияш дарози 280 ҳамин қадар аст. саломат бошед.